дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди твеа душанбе саноати кӯҳӣ дар мавзеи кӯмарғи болои ноҳияи айнӣ тариқи онлайн оғоз бахшиданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарону фаъолони вилояти суғд машварати корӣ доир карданд. дар шаҳри душанбе тавсеяи ҳамкории гумрукии тоҷикистон ва ҷопон баррасӣ шуд. маркази миллии тестӣ давраи ба қайдгирии имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ 2022 тамдид карда шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти коргоҳи холисгардонии тилло ва нуқраи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди твеа душанбе саноати кӯҳӣ дар мавзеи кӯмарғи болои ноҳияи айнӣ оғоз бахшиданд. маросими ифтитоҳии коргоҳи мазкур тариқи онлайн сурат гирифт. пешвои муаззами миллат дар шаҳри гулистон ва раиси раёсати ширкати твеа ҷан син дар шаҳри цзиньцзяни ҷумҳурии мардумии чин ба таври рамзӣ тугмаи ба кор андохтани коргоҳи холисгардонии тиллоро пахш намуда тавассути монитор бо раванди коркарди маъдан ва истеҳсоли тилло шинос шуданд. коргоҳи холисгардонии тилло ва нуқраи твеа душанбе саноати кӯҳӣ дар масоҳати зиёда аз 45 гектар бунёд шуда арзиши лоиҳавии он $4 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. технологияи васлу насбшуда навтарин буда истеҳсоли ҷумҳурии мардумии чин мебошад ки ҷавобгӯи стандарти замони муосир аст. дар коргоҳ консентратсияи маъдан бо маҳлулҳои кимиёӣ дар ду марҳила коркард шуда тилло ва нуқраи холис истеҳсол карда мешавад. иқтидори истеҳсоли коргоҳ дар як сол ба 4 тонна тилло ва 1 тонна нуқра баробар аст. ҳоло дар коргоҳ 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошад. консентратсияи маъдан аз конҳои кӯмарғи боло ва дуобаи шарқӣ истихроҷ карда мешавад. масоҳати умумии корхонаи истихроҷ ва истеҳсоли мадании ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди твеа душанбе саноати кӯҳӣ 1200 гектарро ташкил медиҳад. кони кӯмарғи боло қариб 4000 метр ва дуобаи шарқӣ 2300 метр аз сатҳи баҳр баланд мебошад. барои истихроҷ ва коркарди маъдан дар кони кӯмарғи боло раванди мукаммали гидрометаллургӣ ҷорӣ буда технологияи муосири рехтагарии автоматикиро васлу насб карданд. таҷҳизоти замонавии истихроҷ ва коркарди маъдан пурра автоматӣ аст ва ҷараёни фаъолияти он тавассути камераҳои мушоҳидавӣ назорат карда мешавад. арзиши лоиҳавии корхона $180 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. корҳои сохтмонӣ дар корхонаи истихроҷ ва коркарди маъдани кӯмарғи боло соли 2017 оғоз гардида дар баробари сохтмони иншоот ва васлу насби таҷҳизот ҳамчунин дигар инфраструктураи зарурӣ аз қабили роҳ, хатти барқ ва гармидиҳӣ таъмин карда шудааст. барои иҷрои корҳои сохтмонӣ давоми 5 сол аз 200 то 500 нафар сокинони маҳаллӣ ва шаҳрвандони ҷумҳурии мардумии чин ба кор ҷалб шуданд. ба президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаи истихроҷ ва коркарди маъдани кӯмарғи боло иқтидор дорад ва дар як шабонарӯз 3000 тонна ашёи хумро истихроҷ ва мавриди коркард қарор дода аз он хока барои гирифтани тилло ва нуқра истеҳсол намояд. раванди истеҳсоли маъдан дар 5 марҳила истихроҷ, майдакунӣ, обшӯйкунӣ, ҷудокунӣ ва гудохтан сурат мегирад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба аввалин сабикаи тилло ки аз кони кӯмарғи боло истихроҷ ва истеҳсол гардидааст тамғаи рақами 001-ро гузоштанд. ҳоло дар ширкати твеа душанбе саноати кӯҳӣ 500 нафар сокини маҳаллӣ ва 120 нафар шаҳрванди ҷумҳурии мардумии чин доимӣ кор мекунанд. дар сурати пурра фаъолият намудани ҷамъият беш аз 1200 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин мешаванд. роҳбари давлат зимни суҳбат роҳбарият ва кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди твеа душанбе саноати кӯҳиро ба истифодаи самараноки канданиҳои фоиданок ҳидоят намуда риояи талаботи истихроҷ ва коркарди маъданро қатъӣ талаб карданд. таъкид доштанд ки дар сурати пурра риоя нагардидани талабот расидан ба ҳадафҳои дар пеш гузошташуда душвор мегардад. сарвари давлат бунёд шудани чунин корхонаи азими саноатиро қадами устувор дар расидан ба ҳадафи чорум стратегӣ саноати кунонии бо суръати кишвар арзёбӣ карданд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сафари кориро дар як қатор шаҳру ноҳияҳои вилоят ки аз санаи 14 то 17 апрели соли ҷорӣ ҷараён дошт
натиҷа гирӣ карда оид ба татбиқи саривақтии супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастурҳои зимни сафарҳои корӣ додаи президенти мамлакат, иҷрои нишондиҳандаҳои паёми президент ба Маҷлиси олӣ, вусъати корҳои созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар назди масъулини вилоят вазифаҳои мушаххас гузоштанд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз вазъи мураккаби имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ ёдовар шуда таъкид доштанд, ки ҳолати ба миён омада ба вазъияти иқтисодиву иҷтимоии қариб ҳамаи давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла ба Тоҷикистони мо таъсири ҷиддӣ расонида истодааст ва мувофиқи хулосаи коршиносон оқибатҳои ин давраи ниҳоят ҳассоси бӯҳронӣ пешгӯинашаванда ва дарозмуддат мебошанд. Вобаста ба ин сарвари давлат ҷиҳати пешгирӣ кардани таъсири манфии омилҳои зикршуда роҳбарони вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла вилояти Суғдро вазифадор карданд, ки бо истифода аз имконияту захираҳои мавҷуда ҷиҳати коҳиш додани таъсири омилҳои беруна тадбирҳои таъхирнопазир андешанд, махсусан дар самти таъмин намудани фаровонии бозори истеъмолии мамлакат бо маҳсулоти ниёзи аввалия, маводи зарурӣ ва ташкил кардани захираи кофии онҳо, пешгирии болоравии беасоси нархҳо, ба роҳ мондани фаъолияти муназзаму устувори соҳаҳои иқтисоди миллӣ, идома додани нақшаҳои созандагиву бунёдкорӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ, истифодаи самараноки манбаъҳои мавҷуда аз иловагии рушд ва дигар тадбирҳо дастуру супоришҳо дода шуд. Сарвари давлат ба роҳбарияти вилоят ва шаҳру ноҳияҳо дастур доданд, ки дар рӯзҳои авҷи мавсими киштукор тамоми кишоварзон ва ҳар як оиларо ба истифодаи оқилонаву самараноки замин, аз ҷумла заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ ва дар заминҳои обӣ ҳатман ба роҳ мондани кишти такрорӣ сафарбар намоянд. ҳамчунин сарвари давлат дар назди роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он ҷиҳати рушди минбаъдаи чорводорӣ, паррандапарвариву моҳипарварӣ, ташкили маҷмӯъаҳои агросаноатӣ бо мақсади ба роҳ мондани силсилаи пурраи истеҳсол ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва ба ин васила таъмин намудани бозори истеъмолии мамлакат бо маҳсулоти соҳа вазифаҳо гузоштанд. Зиёд намудани майдони гармхонаву сардхонаҳои замонавӣ, ташкили корхонаҳои банду басти маҳсулоти кишоварзӣ ва таъсиси марказҳои логистикӣ ҷиҳати мунтазам таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти босифат ва баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони ватаниву хориҷӣ аз тадбирҳои муҳим номида шуд. Барои рушду пешрафти соҳаҳо ба хусус соҳибкории хурду миёна зарур шуморида шуд, ки корҳо ҷиҳати ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ, таъмин намудани дастрасии соҳибкорони хурду миёна ба қарзҳои имтиёзнок ва дарозмуҳлат ташкилу ба роҳ монда шавад. Дастуру супоришҳои дигар ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он якҷо бо вазорати саноат ва технологияҳои нав барои татбиқи ҳадафи саноатикунонии босуръати кишвар доир ба таъсиси корхонаҳо ва ташкили ҷойҳои нави корӣ дода шуд. Зимни таҳлили вазъи соҳаҳои иҷтимоӣ ба боло бурдани сифати таълим ва дар соҳаи тандурустӣ беҳтар кардани сифати хизматрасонии тиббӣ, ҷоннок кардани корҳои беҳдоштии санитарӣ дар байни мардум таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. Дар назди роҳбарону фаъолони кишвар вазифа гузошта шуд, ки корро дар байни аҳолӣ дар самти пешгирӣ кардани гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои радикаливу экстремистӣ, зуҳуроти бегонапарастӣ, тақлид ба саролибоси бегона ва анъанаҳои номатлуб густариш бахшида, онҳоро ба ҳушёриву зиракӣ ҳидоят намояд. Якҷо бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва бо ҷалби васеъи сохторҳои кор бо ҷавонон, занон, падару модарон ва аҳли зиё ҷавонону наврасонро дар рӯҳии садоқат ба халқу ватан ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ тарбия созанд. дар охир сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он шаҳрвандони мамлакатро ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, татбиқи чорабиниҳои вобаста ба 5-солаи рушди саноат, иҷрои нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ ва дасти сахо дароз кардан ба табақаи ниёзманд ҳидоят карданд. баъди суханронии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раисони як қатор шаҳру ноҳияҳо оид ба вазъи иқтисодию иҷтимоӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат ба сарвари давлат ҳисобот доданд. Бо ҳамин машварати кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарону фаъолони вилояти Суғд ба анҷом расид.
тақвияти ҳамкорӣ дар самти фаъолияти гумрукӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷопон дар мулоқоти сардори хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хуршед каримзода бо сафири фавқулода ва мухтори ҷопон дар ҷумҳурии тоҷикистон тосихиро айки дар душанбе баррасӣ гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. мусоҳибон ҳамзамон масъалаҳои марбут ба афзоиши ҳаҷми гардиши тиҷорати хориҷӣ миёни тоҷикистон ва ҷопон, такмил ва бозомӯзии кормандони хадамоти гумрук, лоиҳаи созишнома оид ба ташрифи волонтерони ҷопон ба тоҷикистонро матраҳ намуданд. хуршед каримзода зикр намуд ки ҳамкории мутақобилан судманд миёни мақомоти гумруки ҳарду кишвар дар асоси санадҳои ҳуқуқии бисёрҷонибаи созмони ҷаҳонии тиҷорат ва созмони ҷаҳонии гумрук ба роҳ монда шудааст. маркази миллии теҳсин назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки давраи ба қайдгирии имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар соли 2022 тамдид карда шуд. тавре аз маркази матбуоти маркази миллии теҳсин назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Амид Ховар иттилоъ доданд, бинобар зиёд будани хоҳишмандон дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ ва тибқи дархосту муроҷиатҳои шаҳрвандон муҳлати ба қайдгирӣ то санаи 30 апрели соли ҷорӣ тамдид карда шуд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъотии хабар ба поён мерасад. қабл аз фарҷоми барнома чун ҳамешагӣ шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии азҳор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 18 апрели соли 2022 шинос мекунам. бонки миллии тоҷикистон қурби расмии азҳор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 12 сомонию 50 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 52 дирам. 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 47 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ абрнок пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 15 то 23 дараҷа гарм мешавад. сомиёни азиз, инҷо мерасем ба интиҳои барнома. то барномаи навбатӣ тансияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.